муддати 2 рӯз дар маҷмаи варзишии донишгоҳи миллии мусобиқаи байналмилалӣ оид ба таеквондо ВТ барои дарёфти ҷоми сафири Кореяи Ҷанубӣ дар Тоҷикистон баргузор гардид. Дар ин мусобиқа варзишгарон аз тамоми шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуда дар баробари таеквондочиёни тоҷик ҳамчунон варзишгарони кишварҳои Эрон ва Узбекистон низ ҳузур доштанд. ин мусобиқа анъанавӣ буда бо дастгирии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар давоми 4 сол аст ки ба хотири солгарди ба роҳ мондани робитаҳои ҳамкорӣ миёни кишварҳои Тоҷикистон ва Кореяи Ҷанубӣ роҳандозӣ мешавад. ин мусобиқа байналмилалӣ мебошад. Ба ғайр аз тими Тоҷикистон дар ин мусобиқа кишвари Эрон ва Узбекистон иштирок менамояд ва мусобиқа хеле ҳам хуб гузашта ист. тӯли 4 сол шид баргузор мешавад дар Тоҷикистон. Мақсади ин мусобиқа дӯстии байни давлатҳо мебошад ки мо дар ин мусобиқа тимҳои хориҷиро таклиф менамоем ва варзишгарои ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ин мусобиқа хеле ҳам хуб месанҷем. Ба системаи электронии КМП баргузор мешавад ва ин системаи электронӣ хеле ҳам системаи соф мебошад ки доваро наметавонанд дахл кардан дар рафти бозӣ. ҷиҳати мавқеъ пайдо намудан ва нишон додани рақобатҳои арзанда дар майдонҳои байналмилалӣ варзишгарро мебояд дар мусобиқаҳои дохилии кишвар бештар ширкат намояд то таҷрибаи даркориро ҳангоми нерӯсанҷӣ дошта бошад, изҳор медоранд мутахассисони соҳаи варзиш. дар ин мусобиқа бархе варзишгарон аллакай чандин маротиба унвони қаҳрамониро ба даст овардаанду нерӯсанҷиро дар чунин чорабиниҳои варзишӣ як зинаи тайёр шудан ба мусобиқаҳои дигари қоравиву ҷаҳонӣ унвон мекунанд. дар ин мусобиқа аллакай соли 4 аст ки иштирок менамоям ва аз ин мусобиқа аллакай 3 медали тилло низ дорам. ҳоло ман дар финал ҳастам. Ба ин мусобиқа баромад кардаи ман касб кардани таҷриба аст. аз мақсади асосии мо барои бозии осиёӣ ва бозии олимпӣ тайёрӣ дидан аст. ин мусобиқаҳо ба мо як таҷриба мешавад. мо барои ҳамин ба ин мусобиқаҳо баромад карда истодаем. ҳоло мо тайёрӣ ба мусобиқаи Осиё дидастем барои он ки ба рӯйҳати бозии олимпӣ ки дар соли оянда мегузарад бар он ҷо роҳ ёбем. дар ин тадбири варзишӣ дар баробари иштироки фаъолонаи писарон ҳузури духтарон низ рақобатҳоро ҷолибу диданӣ мекард. хусият сафар ва солиёни зиёд аст дар намуди таеквондо ВТ ба тамрин машғул буда натиҷаҳои зиёди арзандаро ба даст овардааст ва дар сабқатҳои имрӯза тими шаҳру ноҳияҳои тобеи марказро намояндагӣ мекард. мавсуф дар вазни 49 килограмм баромад намуда зимни рақобатҳо ба ҳама ҳарифонаш дастболо гардид. طول
11 سال شد در این ورزش مشق میکنم. من در 4 سال که این مسابقه برگزار شد چهارم بار است که با مدال طلا به خانه برمیگردم. من امروز در فینال با نماینده ازبکستان مبارزه بردم و توانستم پیروز شوم. ба ҳам омадани варзишгарони зиёд аз минтақаҳои мухталифи тоҷикистон ва инчунин ҳузури варзишгарони ӯзбекистону эрон ба ин чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати дигарро зам мекард. ба гуфтаи иштирокчиён рақобатҳо сол то сол барои ба даст овардани ҷоми сафир мушкилтар мешавад ва ҳар варзишгар дар вазни худ баҳри унвони қаҳрамонӣ тамоми талошро ба харҷ медиҳад. من اولین باره به تاجیکستان میام. خیلی کشور خوب و تمیز و زنده، پرنشاط، اکتیوه. مسابقات والا از سطح خیلی بالایی برخورداره. من انتظار همچین حریفای خوب و قدری نداشتم چون طبق پیشبینی که داشتم فکر می‌کردم بازی سبکی دارم، ولی از نظر من بازی‌ها خیلی فشارش بالا بود و به نظرم از سطح فنی خیلی بالایی برخوردار این مسابقه و میتونه به آمادگی من تو مسابقات آتی خیلی کمک کنه. наздик ба 300 варзишгар аз рӯи беш аз 10 вазн миёни ҳам муддати 2 рӯз қувваозмоӣ карданд. рақобатҳо бошад дар ду шакл даставӣ ва инфиродӣ сурат гирифт. бино ба гуфтаи мутахассисони соҳа баргузории чунин тадбирандешиҳо метавонад ба рушду инкишофи ҳар як иштирокчӣ таъсири мусбат расонад, зеро дар ин гуна мусобиқаҳо варзишгарон бо соҳиб шудани мақомҳои арзанда рӯҳияи бештар мегиранду барои тақдири минбаъда ва иштирокашон дар чорабиниҳои байналмилалӣ кӯмаки беандоза хуб менамояд. мураббиён бошанд ҳангоми рақобатҳо беҳтаринҳоро интихоб мекунанду ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сафар бармесозанд. برگزاری این مسابقه یک دوری باز انتخابی هم میباشد که ما از پیش ماه ایول چمپیونات آسیا بین جوانان و بعد کادتا داریم. سن سال 11 13 و سن سال 2008 2010 چمپیونات آسیا داریم و در شهر مالزیا. این یک انتخابی میشد همون ورزشکارایی که در اونجا اشتراک میکنن در اینجا هم اشتراک میکنن، یک بار دیگر ملکه خود رو میسنجن و یک بار دیگر سرمربیان میبینن که همون ورزشکارا آماده هستن یا نه برای مسابقه آسیایی. من چند بار در این مسابقه های کلان اشتراک کرده است. صاحب مدال دوم و سوم یکم هم گشتم. من میخوام مشق کرده به زینه‌های بالا رسیده به دولت‌های گوناگون رفته صاحب مدال یکم شوم و همیشه میخوام که زحمت کشم پرچم تاجیکستان را بلند گردانم. дар баробари варзишгарони пойтахт таеквондочиён аз манотиқи дигари мамлакат низ ҳузурашон хуб ба назар мерасед. мураббиён бо сафарбар кардани дастпарварони худ аз хатлону суғд инчунин шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба гирифтани мақомҳои арзанда зиёд шарафёб гардиданд. بیش از 32 نفر از منطقه کلوب سفربر شدیم و خوشبختانه ما در این چهارمینی در روز اول مسابقات یک مدال طلا، 2 مدال نقره و 3 مدال برنجی و اینچنین از هیئت دستاوی جای اول رو چکار کردن شاگردان ما. و این روز باشد در روز دوم مسابقه عین حال تنها جوانان پیش خیر کردیم که ما سرمربی جوانان هستند در منطقه عین حال باشد 5 تا همون جوانای ما در راه یافتن به مرحله فینالی قرار دارند. در مسابقه مذکور ما حاضر 21 نفر ورزشگر
با 3 مربی اشتراک کرده ایستادند. امروز هم نیز برآمدشان های. حالا ما گفته میتونیم که در بین کدت‌ها نورسان دو نفر ورزشگران ما دوم جا و 3 نفر جای سوم جای گرفتند. дар маросими пӯшидашавии чорабинӣ сафири Кореяи Ҷанубӣ ҷаноби Ҷон Сонг Шик, роҳбарияти кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар, инчунин намояндагони Федератсияи Теквондо ВТ ва дигар шахсони масъули соҳа ширкат намуданд. гуфта шуд, риштаи Теквондо ВТ ки шомили барномаи бозиҳои олимпӣ мебошад, дар Тоҷикистон аз ҷониби мардум ва ҳукумати кишвар ва умуман варзишгарон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. ҳамин аст ки варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба дастовардҳои шоиста ноил гардидаанду соли сипаришуда аз ин намуд намояндаи мо дар бозиҳои олимпии Париж иштирок кард. дар охир ғолибон ва гирандагони зинаҳои ифтихорӣ дар баробари соҳиб шудани медалҳо инчунин бо тӯҳфаҳои хотиравӣ дар фазои тантанавӣ сарфароз гардонида шуданд.